15 феврал рӯзи пайшанбе соат 4:22 гузашт. Қарор дорем дар Эшбексаттор ноҳияи Дӯстӣ Нуривахш. Имрӯз навор кардем мотоциклҳое ки будан амҷа, скутеру яму Хондай буд. Хондара то 8500 сомона карда, ҷои шудиш 9500 гуфтаистай. Ауда кам намешава мега. Рӯзи якшанбе боз скутерҳои нав меомада, 110 куба бо дигар чизоам меомада. Бо дута 200 кубара оз нав чиндаистай. Оз навор кардем. Касоне ки меҳмонай, лайк подпискара фаромӯш накунед. Саломат бошин, дар амони Худо бошин. Ассалому алайкум, акай Шодӣ, нағзен, созен, саломатӣ хубай? Чӣ кунам булоҷон, ин бор мавланги ай, най ҷисм най боро. Най кай рабоча, ин ё ҳафазура гузашта метавонад чи. Ҳафт мобила дора хуласда. Борои нав кай меояд охир? Рӯзи шанбе худохоҳам меояд. 10 та скутер меояд худохоҳам. Скутерои чӣ хале? 110 куба? 110 куба ин ҳамин простойоя. Утка мега, кайро ё чӣ надорем, инжектори хел чизо намеорем. Агар заказ куна бачо? Не, не, заказ куна меорем? Запчас ёфтам, қайнай ваъда наметем. Як чизе биёрем ки худмон запчас дода битонем. Мисол шуморо заказ куна, ба заказ оварда метавонем? Ба залог? Ваъда наметем. Фақат наворо заказ кунад, чӣ намуде боша, залог шатия меорем. 10 рӯз, 12 рӯз. Ба залог фақат, а? Бе залог намеорем. Бачаҳо ҳастанд, мисол барои чӣ не ки инёро дорем. Бо ай бора нав омасода иншолло меоям як рӯза. Ёра мисол 6.5 ахираш. И утко, а? 100 110 хитояи. И солиш чанда ё? 2023. 2023 нарх чанд пул гуфтӣ? Шудаш ҳами 6.5 айда. 6.5? Ишам навай? Иам навай. 2023. Ё чӣ? На, ё ай кария меояд, Ленинобод мода ремонт шуда, ё 6 мега мега. Ай 6000 мега. И Хондара чанд кард? Хондара 4000 кард, яъне ки 4.5 ҷои чӣ. Ира иша. Ҳа, не, иша. Ира мардум 8800. То 8.5 кардан, а? Ай 9.5 кам намеша. Ҷои шидиш 9.5, а? Иша чӣ? И 4.5 кас, 4.5 ҷои чӣ шай. Дурунда була ини навора. Дурунда ҳам ҳастан наво? Ё чанд куба? Барои бозор кастани 200 куба. 11000 меган мегзарем. Ё 200 куба ҳаршам. Сурх сиёҳ ҳаст. Нашо запчас чӣ? Запчас ёдам меояд. И чие ки дорем? Заказ меорем ваям. Ё ҳама чизе ки дорем запчас ёд ёфта метем. Чӣ боре ки хид монда запчас аст. Акай Шодӣ? Ҳо, мегафон. 907 88 72 73. Шумо WhatsApp надоред, на? Не, бародар. Ҳамин ҳамиш ҳастай телефоном не ки вайрон. Ана чӣ да? Вабилон ҳастай 989 12 52 92. Майлаш, акай Шодӣ, саломат бошед. Миннатдор, дар паноҳи Худо бошед, мусофиро Худованд нигаҳбон бошад. Вай мекунем.